дар вилояти Суғ ба муносибати рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди бемории спид чорабинӣ гузаронида шуд. мақсад пешгирӣ ва саривақт ошкор намудани вич спид мебошад. тибқи маълумоти омории ЮНЕСКО дар саросари ҷаҳон беш аз 40 миллион нафар ба вируси норасоии масъулияти одам гирифтор мебошанд. ин нишон дод танҳо дар байни синну соли 15 то 64 сола ба қайд гирифта шудааст. аз ин беморӣ 41 миллион нафар дар кураи замин фавтиданд. ин маълумотро муовини раиси вилояти Суғ Зайнура Азимӣ ҳангоми баргузории чорабинӣ пешниҳод намуд. гуфта шуд ки беморӣ ҳамчун аломати норасоии масъулияти бадан муайян шуда аз аввали соли 80 асри 20 маълум аст. тибқи маълумоти оморӣ дар вилояти Суғ аз оғози ба қайдгирӣ яъне аз соли 2001 то 1 ноябри соли 2022 3437 нафар сироятёфтагони вируси норасоии масъулияти одам ба қайд гирифта, аз онҳо 2148 нафарашон мард ва 1289 нафарашон зан мебошанд. то имрӯз аз ин вируси марговар 999 нафар фавтиданд. кӯдакон гирифтагар 101 нафар дар қайд мебошанд ки доимо зери назорати кормандони марказ қарор доранд. кӯдакони сироят ёфта аз модар ба кӯдак мегӯем. ин дар ҳолати маълум меояд ки вақте ки дар модар таваллуд мекунаду бо шири сунъии кӯдакро ғизо наметиҳад, дар он вақт сироятёбӣ ба амал меояд. дар 10 моҳаи соли 2022 бошад дар вилояти Суғ 182 нафар ба вируси норасоии масъулияти одам гирифтор шуданд. дар мубталошавии беморӣ бештари ҳолат яъне 120 нафарашон мардон ва 62 нафарашонро занон ташкил медиҳанд. таъкид ба ёдоварест ки аввалин ҳодисаи сирояти вируси норасоии масъулияти одам дар ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1991 ба қайд гирифта шудааст. ҳамон сол ҷиҳати аз паҳншавӣ пешгирӣ намудани беморӣ маркази ҷумҳуриявии пешгирӣ ва мубориза бар зидди вируси норасоии масъулияти одам таъсис дода шудааст. имрӯзҳо дар 55 шаҳру ноҳия маркази пешгирӣ ва мубориза бар зидди вируси норасоии масъулияти одам фаъолият намуда ба ниёзмандон кӯмак мерасонад. муовини раиси вилояти Суғ Зайнура Азимӣ омили асосии гирифторӣ ба ин бемориро муҳоҷирати меҳнатӣ номид. ҷавонони мо бо мақсади беҳтар намудани вазъи иқтисодии оилавияшон ба давлатҳои дигар ки ҳолати эпидемикии онҳо оид ба сирояти вируси норасоии масъулияти одам дар муқоиса бо давлати мо ташвишовартар мебошад сафар мекунанд. дар муҳоҷирати меҳнатӣ бошад эҳтимолияти гирифторшавӣ ба мушкилиҳои иҷтимоӣ ба монанди нашамандӣ, майзадагӣ, сироятшавӣ бо бемориҳои тавассути алоқаи ҷинсӣ ва хунукзаранда зиёд мебошад. роҳҳои дигари гузариши беморӣ бошад аз модар ба кӯдак ҳангоми ҳомиладорӣ, таваллуд ва ё ширмакунӣ мебошад. аз соли 1991 яъне пайдоиши беморӣ дар кишвар 2522 нафар дар вилоят бо роҳи алоқаи ҷинсӣ сироят ёфтаанд. ин нишондод дар соли 2022 ба 172 нафар расидааст. нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 8 ҳолат зиёд мебошад. бо роҳи аз модар ба кӯдак бошад аз санаи пайдоиши беморӣ дар вилоят 129 ҳолат буда соли 2022 5 ҳолат ба қайд гирифта шудааст. ҳар як нафар ба шавҳари худ, зан ба шавҳари худ, шавҳар ба зани худ вафодор бошад, ҳеҷ гоҳ ба ин гуна бемориҳо гирифтор намешавад. аммо мутаассифона имрӯз ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ бисёриҳо мебошанд ва ин зиндагӣ мебошад ва мо бисёртар ба онҳо мефаҳмонем ки албатта ҳамин бо рифола, яъне рифолаи бехатар ё ки бо шахсони бегона алоқаи ҷинсӣ накунанд. аксие ки мо ҳама сола ҳаррӯза бо ина корбарӣ карда меистем, шаҳрвандоҳо фаҳмондагӣ, тарзи гузариши онҳо, мафҳум оиди бемории ҳамин беморӣ шудараш ё ин ки сироятёбӣ фаҳмондагӣ мекунем. вируси норасоии масъулияти одам бо роҳҳои оби даҳон, арақи бадан, бо роҳи дастфишорӣ ва дигар алоқаҳои рӯзмарра ба оғӯшгирӣ, сулфа, атсазанӣ, тавассути неш задани ҳашарот ва газидани ҳайвонот, ашёи маишӣ ва истеъмоли якҷояи хӯрок сироят намеёбад. аввалин бор вируси норасоии масъулияти одам дар маркази назорат ва пешгирии бемории Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 1 декабри соли 1981 ба қайд гирифта шудааст. баъдан дар соли 1982 дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико номи бемориро бемории пайдоиши норасоии масъулият номиданд. масъулин ташкили чунин чорабиниро дар иттилоотии ҷомеа оид ба ин беморӣ ва пешгирии сироятёбӣ маънидод намуданд. барномаи рангини фарҳангиву фароғатӣ ба чорабинии ҳусни дигар бахшид. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Наимҷон Айюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.